Нарх наво чӣ хел дар магазини мо, апа? Нағз, арзон, беҳтарин. Чё, все эти твои телефоны? Телефон. Для кого ты купил? Для кого? Для Для мама? Мама. Эй, молодец. И братчикамо ба онҷоча телефон гирифтагай, телефони Redmi A3. И телефон нархаш 5000 рубл, памяти 64 мешава. Ва плюси се подаркаи дига мегирам, мебинем, ки подаркои иё дарак мо чӣ мебурад. Биё, биё. Ещё, ещё одну. Ага, ещё одну. Ага, вот, давай. Открываем. Мекушем, ки подарка ит братчика чӣ мебурад. Хоб, як ташак шудем, ай подаркаш биромад, якта повербанки 10 000 маша ва ай дуюмаш биромад, якта дига сертификати 1000 рубла ва ай сеюмаш биромад, якта мошинкаи универсальная. Ина рӯзои нағза истифода кунед, апаҷон. Нарх наво чӣ хел дар магазини мо, апа? Нағз, арзон, беҳтарин. Нағз, арзон, беҳтарин. Шумо ҳам метавонед, ки хеле нархҳои нағз, арзон, беҳтарин харидорӣ кунед.